салом алейк бародаро, видеоро тамошо кардесин дар канали Taj Blogger. дар имрӯза видео тарзи пул кор кардана бо программа нишонтон метавонам ки барои ҳар як реферал 1 сомона 14 дирам метия. Программа ном дора Ring App. дар Play Market ами номша бинависен, скачатш кунен ё ин ки ман дар комментария или описания видео силкаша мемонам, рост медурен скачатш мекунед. вақте ки ба ин программа дохил шидем, регистратсия мепурса. регистратсия мекунем, фақат ба ҳамон номери телефоне ки дар телефонтон ҳастай ҳамон қатӣ мешава. регистратсия карда, регистратсия ки карден, иҷа промокод мепурса. не промокоди дар болои телефон буромадагиро бизанем ва намедонам чанд қайи бонус метавад. ва мада 1 сомона 14 дирам аз ҳар як реферал метия. иҷа боз задания дора. ман заданияша гиро накардам, мақсад фақат ба реферал кор кардам. 2 сомона 39 дирам уже кор кардам. ба настройкаш дохил мешем. минимални сумгирӣ 15 сомон дар сим-картаи Билайне. бо ҳасте дар сим-картаи Мегафон 20 сомон, дар Вавилон 8 сомон. ҳад дигаша бо кадоме дошта бошам медуря мебина. автопополнение балансай мақсад 15 сомон кишид, сразу дар ҳамон шоти телефонтон сум мезгара. фақат и дар шоти телефон мешава сума гирифта. ман ҳамра хомӯш карда гиём. 15 сомон ки зиёдам шид, дар шоти телефони ман намезгарад, то худам нагирам сума. озина иҷа ба реферални программа дохил мешем. инаиҷа Таҷикистан 1 сомона 14 дирам аз ҳар як номери ҳами ТЖК метия. инаиҷа бо мақсад дига странаҳо ҳастай 5 сум дига хидмонда ҳами 1 сомона 14 дирамай. 1 сомона 14 дирам аз ҳар як реферал метия. наводи ман поделиться метунам дар Telegram. кор кунед бо спас видеоҳо сар мешава. ҳама видеоҳо чотка барои коркунӣ тайёритона бинем подписчику. намехе бародаро, видеои мо ба анҷом мерасад. видеоҳои наваш дад кунед.